Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон охирон мусобиқаи худро дар соли ҷорӣ баргузор кард. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба муҳорибаҳои ғайрикасбӣ миёни ҷавонон ва наврасони 18 то 20 сола баргузор гардид ки ғолибони чемпионати мазкур роҳхати мусобиқаҳои осиёӣ ва ҷаҳониро мустақиман ба даст оварданд. дар соли 2022 Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон ба бузургтарин дастовардҳо дар даврони истиқлолият даст ёфт. дар мусобиқоти хориҷ аз кишвар дастпарварони ин федератсия дар миёни бузургтарин мактабҳои номдори ММА-и ҷаҳон ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёфтанд. ҳамчунин бояд гуфт ки соли ҷорӣ барои аввалин бор дар пойтахти кишварамон чемпионати Осиё оид ба муҳорибаҳои омехта баргузор карда шуд ки чунин як мусобиқаи сатҳи баландро таърихи варзиши кишвар ёд надорад. дар мусобиқаи мазкур низ паҳлавонони шуҷои ин риштаа дар меҳнамон тавонистанд сарбаланд бигарданд. чун анъана дар охири сол кулли федератсияҳо мусобиқоти ҷанбастии хешро доир мекунанд ки дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии намудҳои обии чемпионати Тоҷикистон оид ба санъати муҳорибаҳои омехта миёни ҷавонон ва наврасони аз 18 то 20 сола баргузор гардид. ҳузури мухлисони зиёд ва ҳунарнамоии волои варзишгарон ба мусобиқаи мазкур ҳусну шаҳомати алоҳидаи зам кард. ман Мухтор Шоҳ дар мусобиқаи ҷумҳурӣ иштирок карда ба финал баромадам ва мехоҳам дар хориҷ аз кишвар дар мусобиқаҳои хориҷ аз кишвар иштирок карда парчами Тоҷикистонро ва номи Тоҷикистон сарбаланд бардорам. мо аз наздик шоҳиди рақобатҳои марҳилаи финалии мусобиқа гаштем ва бори дигар эмин гаштем ки варзиши муҳорибаҳои омехтаи кишвар бо суръати боварнакардании кайҳонӣ рушд карда истодааст ва ҳамаи ин аз таъмину муҷаҳҳаз гардонидани толорҳои варзишӣ барои варзишгарон мебошад. варзишгарони мазкур аз ҷониби Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи кишвар тӯли чанд ҳафта ба тамринҳои махсус ҷалб карда шуданд ва самараи тамринҳои мазкурро мухлисон бо чашми хеш дар қасри теннис диданд. ман Тағоев Неъмат аз дастаи шаҳри Мада аз клуби Сипа дар ин мусобиқаи чемпионати Тоҷикистон ҳамагӣ 7 варзишгар овардагем. ҳозир дар полуфинал 2 нафар ҷои сеюм шуд, 2 касга дар финаланд. мо мехоҳем ки ҳар ду ҷои якум бигиранд. ҳамин гуна 13 ҷуфти рақобатҳои финалӣ ҳунару маҳорати хешро дар дохили октагон ба маърази тамошои ҳамагон гузоштанд ва бояд қайд намоем ки беҳтаринҳои мусобиқаи мазкур ба мусобиқоти байналмилалӣ роҳхати мустақим дарёфт намуданд. баъди анҷоми кулли рақобатҳо бо иштироки роҳбарияти Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи кишвар маросими ҷоизасупорӣ сурат гирифт. ба ғолибон ба ҷуз медалу ифтихорнома ҳамчунин тӯҳфаҳои молию пулӣ тақдим карда шуд. эҳсос мешавад ки бо чунин дастгириҳои варзишгарон аз ҷониби масъулин дар муҳлати хеле наздик дар ин риштаи варзиш кишвари мо ба бузургтарин дастовардҳо мушарраф мешавад ки ин хоҳиши ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад.